ҳафтаи гузашта фармондаи иттиҳоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи амрико генерал Ҷозеф Вотел гузориши худро марбут ба эрону терроризм ва чолишҳои амниятӣ дар ховари миёна нашр кард. Вотел аз ҷумла дар ин гузориш гуфтааст ки Русия ба таври афзоянда ба нуфузи амрико зарба мезанад. Гузориши мазкурро ҳамкорам Абдулло Ашуров мавриди омӯзиш қарор дод ва ҳоло дар хат бо мост. Абдулло, метавонед дар бораи муҳтавои гузориш ба мо маълумот бидиҳед, чун гуфта мешавад дар он ба мавзӯи Тоҷикистон ҳам дахл шудааст. бале шаҳло генерал Ҷозеф Вотел масъули фармондеҳии марказии нирӯҳои мусаллаҳи амрико дар робита ба Тоҷикистон ҳам изҳори назар кардааст ва генерал Вотел дар робита ба Тоҷикистон гуфтааст ки ин кишвар шарики калидии иёлоти муттаҳидаи амрико дар осиёи миёна аст, бо назардошти он ки Тоҷикистон марзи тӯлоние бо Афғонистон дорад ва нирӯҳои мусаллаҳи иёлоти муттаҳида дар Афғонистон мустақар ҳастанд. Ва генерал Вотел гуфтааст бо назардошти ин вазъият муносиботи иёлоти муттаҳидаи амрико бо Тоҷикистон хеле хуб пеш меравад, аммо Русия аз ин равобити неки ду кишвар чандон хушнуд нест ва талош мекунад ба ин зарба занад, аз ҷумла тавассути паҳн кардани хабарҳои дурӯғин дар робита ба вазъи Афғонистон. Абдулло, тавре гуфтед, генерал Вотел дар мавриди дурӯғпароканиҳои Русия дар бораи вазъи Афғонистон ишора кардааст. Оё дақиқан маълум аст ки генерал кадом хабарҳоро дар назар дорад? бале шаҳло мақомҳои расмии Русия борҳо хабарҳоеро паҳн карда буданд ки баъдан аз сӯи мақомҳои расмии Афғонистон рад шуда буданд. Аз ҷумла таи ду моҳи ахир мақомҳои Русия гуфта буданд гӯё дар Афғонистон наздик ба 10,000 ҷангҷӯёни марбут ба Доиш ҷамъ шудаанд ва чархболҳои бетамғову нишон онҳоро ба минтақаҳои шимол наздик ба марзи Тоҷикистону Афғонистон ва Туркманистон кӯч медиҳанд. Аммо билофосила мақомҳои расмии Афғонистон این ادعای مقام‌های روسیه را رد کرده، گفته بودند که شماره جنگجویان دویش در افغانستان 10,000 نیست، بلکه حد اکثر به چند صد نفر میرسد، نه بیشتر از آن. با تشکر از عبدالله. تفصیلات بیشتر درباره گزارش جوزف واتل در سامانه ما cw.ozodi.org دسترس است و شما میتوانید با آن در آنجا آشنا شوید.